бисмиллоҳи роҳмони роҳим. Бародарон ва хоҳарони гиромӣ, саломун алайкум. баъзе аз бародарон ва хоҳарон савол карданд, ки бобоишон ҳамин талқини маит чӣ ҳаст ва метавонед дар бораи талқини маит суҳбат кунед. ман аз ҳамин ҷо аз ин бародаронам ва хоҳарони гиромиам тақдири ташаккур мекунам, ки суханони моро гӯш медиҳанд ва саволоти худро баён мекунанд. бародар ва хоҳари гиромӣ, талқини маит яъне баён кардан ва ёдоварӣ кардани ҳақоиқи дини мубини ислом барои шахси ҷаноза, шахси маит пеш аз ин ки дафн шуд. яъне чӣ? яъне ин ки як шахсе ки аз дунё мегузарад ва фавт мекунад, миёранаш дар сари қабр, барои ӯро қабр тайёр карданд, лаҳадш омода карданд ва дар дохили қабр мегузаронаш. пеш аз ин ки хок бар болои ӯ биандозанд, ӯро талқин мекунанд. яке аз шахсиятҳои бузурге ки ин талқинро дар тӯли торихи ислом анҷом додааст, пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. аз ибни аббос ривоят шудааст, ки вақте ки фотима бинти асад, модари ҳазрати алӣ аз дунё гузашт, расулуллоҳ ин модару фотима бинти асадро талқин кард ва гуфт: эй фотима бинти асад, вақте ки накири мункар болои сари ту омаданд ва дар бораи парвардигорат аз ту савол карданд, дар ҷавоби онҳо бигӯ: аллоҳ худои ман аст ва муҳаммад пайғамбар ва ислом дини ман аст ва қуръон китоби ман аст. инро мегӯянд талқини маит. яке аз масъалаҳои бисёр муҳиме ки дар тӯли торих баҳсу мунозира қарор гирифтааст, ин аст, ки ваҳобият бо мусалмонон ихтилоф доранд дар масъалаи талқини маит. ваҳобиҳо, ин бародари гумроҳи ваҳобиҳо мегӯянд, ки талқини маит баъд аз дафнаш бидъат аст. аммо мазоҳиби арбаи аҳли суннат ва ҷамоат, молики, шофӣ, ҳамбалӣ, ҳанафӣ чунин амалеро мегӯянд, ки чай суннат ва ҷоиз аст. аммо муфтиҳои ваҳобӣ дар китобҳои худашон мегӯянд, ки назари саҳеҳтари уламо дар бораи талқин баъд аз марг ин аст, ки талқин машрӯият надорад, балки чай бидъат аст ва ҳар бидъати чай залолат аст. яъне бидъат кишид ва ҳар бидъати залолат аст ва залолат худаш гумроҳие. албонира мега, бенбоз мега, ибни усаймин мега, солиҳи фузон инро мегӯянд, ки талқин маит баъд аз дафнаш ҷоиз нест ва бидъат аст. чун пайғамбари худо ва асҳоби он ҳазрат чунин корро анҷом надодаанд. аммо бародар ва хоҳари гиромӣ, ман иншоалло исбот мекунам, ки пайғамбари худо ва асҳоб ин корро анҷом додааст. дар ҷаласаи оянда барои шумо биштар тавзеҳ медиҳем. вассалом.